фасли гармо ки расид, нигаҳдориву истеъмоли маводи озуқа мушкилоти худро пайдо мекунад. ҳолатҳое мешаванд ки аз истеъмоли маводи ноҷо махсусан кӯдакон бемор мешаванд. Маркази назорати давлатии санитарию эпидемиологии таҳлил намудааст ки дар 4 моҳи соли ҷорӣ 1402 нафар ба бемории шадиди роҳи нафас гирифтор шуданд. Ин рақам дар муқоиса нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта 1370 нафарро ташкил медиҳад. Ин аст ки ҳангоми харидории маводи озуқаворӣ ҳамагон мехоҳанд маводи босифат харанд, аммо ин не ҳамеша муяссар мешавад. истеҳсолгару фурӯшандагон то куҷо шартҳои нигаҳдории баъзе аз маводи озуқаро риоя мекунанд ва то кадом андоза мо ба муҳлати истеъмоли маводи мехаридаамон эътибор медиҳем. қоидаи истифода барои маҳсулоти хӯрока бисёр вайрон мешавад. мо мебинем ки ҳасибҳо дар берун нигоҳ дошта шудагӣ аст ё ин ки дар нуқтаи савдо кашол шуда истодааст ки ҷои вай дар он ҷо нест, ҷои вай дар яхдон аст. албатта бар замин ё ин ки нӯшокӣ аз ҳама ваяш хатарнокаш ин яке аз чизҳои хатарнок нӯшокиҳои ташнашикан ҳастанд. нӯшокиҳои ташнашиканро мебинем ки бо блокҳояш дар берун мондагӣ дар зери офтоб ки тамоман мумкин нест. ҳасибҳо ва обҳои нӯшокиеро ки дар беруни мағоза ва ё бозорҳо гузошта мешаванду нури офтоб мерасад, харидорӣ кардан тавсия дода намешавад. масалан, обҳои нӯшокиеро ки зери офтоб гузошта мешавад, таркиб ва таъми зарфҳои пластикӣ аз таъсири офтоб бо об омехта шуда обро вайрон мекунад. навиштаҷоти эмин аз таъсири нурҳои офтоб нигаҳ доред ва ё ҳарорати 0 то 25 дараҷа беҳуда нест. Ин гуна ҳолат дар бозору мағозаҳо зиёд ба назар мерасад. Аммо суоли матраҳ ин аст ки худи мо то куҷо ба он эътибор медиҳем. масалан, аз ҳама ҷузъиёти хурдтарин муҳлати истеъмоли маводи озуқаворӣ оё мо ба он менигарем? суракашро нигоҳ мекунем де барои худамо ва гузаштагӣ бошад тавон намеёд ки вақте ки ба мағоза меравам ё ба бозор меравам барои маҳсулот сурокро нистиш нигоҳ мекунам то ки барои саломатӣ зарар набошад. агар вақте ки гузашта бошад ҳамон кормандашро чех мезанам ва он маҳсулотро иваз менамоям. мебинем муҳлаташа ва диде солим мегирем де ҳам ту чхел мегиред ва ношай ҳамҷо тизоя вай нигоҳ кардан дар кор баъди харида рафтан кӯна бошад чи дар кор касал шудан мумкин суракас гузашта бошад намегирем зараровар мебошад саломати худо кунам. ҳатман он маҳсулоте ки аз мағоза мегирам ба он муҳлати он нигоҳ мекунам барои он ки агар муҳлати он гузаштагӣ бошад ба саломатии инсон зарар дорад. якум бор сугаш ба нигоҳ карда сони мегирам. барои чӣ? барои он ки ман вай истифода мебарам. дар тоҷикистон чандин ниҳоде ҳаст ки фурӯши маводи озуқавориро назорат мекунанд. масалан, Тоҷикстандарт, маркази назорати давлатии санитарию эпидемиологӣ ва ғайраҳо. мо хостем дар масъалаи мавриди назар фикри кормандони соҳаро пурсон шавем. то ин ҷониб аз тарафи мутахассисон ягон маҳсулоте ки ба талабот ҷавобгӯ набошад аз муомилот гирифта нашудааст, аммо аз тарафи мутахассисон вобаста ба ҳар маводе ки аз муоинаи санитарӣ гузаронда мешавад ташхисҳои лабораторӣ дастрас карда шудааст ва натиҷаҳои ташхис то ба имрӯз хушбахтона натиҷаҳои хубро дода истодаанд. қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи ҳуқуқи истеъмолкунанда ба истеъмолкунандагон кафолат медиҳад ки маводи босифат харидорӣ намоянд. дар акси ҳол харидор метавонад маводи бесифатро баргардонад ва ё иваз намояд. бар замми ин зарари моддию маънавӣ, хароҷоти роҳ ва ё дигар харҷи марбутаро талаб намояд. гузориши меҳрангези Абдуаҳад ва Насим Раҳимов барои барномаи иттилоотии Хабар.